қаҳрамони барномаи навбатиамон Бежан Нурматов 13 сол дорад. ӯ узви Федератсияи миллии ғайрикасбии Унифайти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аллакай аз машқу тамринҳояш беш аз 9 сол сипарӣ шуд. машқҳояш дар маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мегузарад. бешубҳа таҳкурсии варзиши кӯдакону наврасон аст ва дар федератсияи зикр гардида аксари ихлосмандонашро кӯдакону наврасон ташкил медиҳад. ине ки Бежан узви ин маҳфил шуд, аллакай наврасон дар сабқати ҷаҳонӣ аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузоштаанд ки ин ба вай як нерӯи тоза бахшид то идомадиҳандаи муваффақияту комёбӣ эшон бошад. Ман 3 сола будам. Падарам барои намуди бар ин талор ман ба Федератсияи Унифайт овардад. Ман якум рӯзаш хеле мушкил буд. Ба ман хеле тайёрӣ дидам. Ба ҳама мушкилиҳо сабр кардам. Ба оҳиста он рӯз гирифтам. Хурдсол будед ва чӣ гуна ин мушкилҳоро шумо пушти сар кардед? Ба шумо кӣ кӯмак мекард? Падар кӯмак мекард дар хона ё ин ки мураббӣ шуморо бисёр дастгирӣ мекард, рӯҳбаланд месохт? Падару модарам ва мураббиам бисёр дастгирӣ мекарданд. Мегуфтанд ки сабр кун, тоқат кун, ту дар оянда чемпион мешӣ. Ва ман сарамро хар мекардам ва машқ мекардам. баъд ба орзуи худам расидам. Хеле хуб. Албатта дар ана ҳамин муваффақияти шумо саҳми падару модар, саҳми мураббӣ аввалин дараҷа буд ва чунки шумо то имрӯз сабр кардед ва ба як қатор дастовардҳо ноил гардидед. Бежан, мехостам бифаҳмам ки муддати чанд моҳ машқу тамрин кардед ё ин ки чанд сол машқу тамрин кардед ва дар аввалин мусобиқа баромад намудед. Аввалин мусобиқаи шумо дар куҷо гузашт? Мусобиқаи аввалини ман дар ин маҷмӯаи варзишии алоқа буд. Ман дар ин мусобиқа як рақиб доштам. сазовори ҷои сеюм гаштам. Бежан, вақте ки бори аввал шумо ба ҳамин мусобиқа рохат гирифтед, бори аввал барои гилем баромадед, рақобат кардед, оё шуморо тарсу ҳарос фаро нагирифта буд? Бале, дар аввал тарс буд. Ман метарсидам ки ҷо намегирифтаму баъд баромадам ба ҷои сеюмро гирифтам. вақте ман баромад кардам, тарс аз ман гум шуд. Бежан, вақте ки сазовори ҷои сеюм шудед, аз худ боварӣ доштед ки ба гирифтани ин мақом ноил мегардед? Бале, ман боварӣ доштам ки дар аввалини мусобиқаам соҳиби медал мешавам. Ман медалро гирифтаму ба хона рафтам. Падару модарам хеле хурсанд шуданд. Ба ман гуфтанд офарин писарам. дар ҳақиқат дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо ӯ имкон дорад то варзишгарони лаёқатмандро ба воя расонад. дар сурате агар дар кораш масъулият дошта бошад. тавре ки ба мушоҳида расид, қисми зиёди машқварзонро кӯдакон ташкил медиҳанд. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо мекунад ва федератсия мусобиқаҳоро байни хурдсолон низ мунтазам доир менамояд. Чемпион Ҷумҳурии Тоҷикистон Умар. Namoyişi hurmatli mehmon Abubakr Нурматов Бежан, я Хасан.
بجان عموما در انامین فدراسیون اونیفاید ورزشگران از روی لایت و کلاسیک بسیارتر برآمد میکنند و میخواستیم بفهمیم که بجان از روی کدام نمود انامین ها در مسابقه رقابت میکنند. عموما برای شما کدام این بسیارتر پسند است؟ من بسیارتر با کلاسیک میبرامدم، لایت میبرامدم و خیلی کم لایت میبرامدم. کلاسیک من بسیار همه مسابقه قریب به کلاسیک گذاشتگی است. هر یک ورزشگر اصول معمول و دوستداشته خود را دارد که محض با همین اصول در مسابقه ها رقیبان خود را شکست میدهد. میخواستیم بفهمیم که اصول دوستداشته بیژن کدام اصول است؟ من در حالت راستا کار میکنم، بسیار ضربه های قوی دارم و رقیبانم را با ضربه هایم مغلوب میکنم. عموما میخواستیم در بابت مربی خود کمی نقل میکردید. مربی شما یعنی سختگیر است یا اینکه نسبت شما مهربانانه رفتار میکند؟ مربی من سیاج باردین است. من از آن خیلی منتدار هستم. чуноне ки бинандагони гиромӣ огаҳ доред, истифодаи тарзу усулҳо дар унифайт маҳдуд нест, яъне варзишгар имкон дорад ки аз карате, бокс, кикбоксӣ, гӯштин ва ғайраҳо самаранок истифода намояд. қаҳрамони барномамон аз усулҳои гӯштин дида бештар ба истифодаи дасту пой таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуд. натиҷаи меҳнати пурсамар аз ҳад зиёд шефтаи унифайт шудан бежанро дарҳол ба ҳайати дастаи наврасон даъват карданд. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки акнун масъулияти бештари ӯ фаро расид. ҳамин тавр дар мусобиқаи шаҳрӣ иштирок кард. сабқатро дар риштаи муҳориба аз рӯи классик ифтитоҳ бахшид. سه رقیب داشتم، بس هر سه‌اش رو مغلوب کردم، بس سزاوار جای اول گشتم. آفرین. بینید که البته در دومین مسابقه خود نتیجه بهترین منظور نمودید و چگونه این رقیب ها رو شکست دادید؟ چگونه با کدام اصول ها؟ رقیبان ما خیلی پرقوت بودن. من در این مسابقه خودم رو وای کردم، گفتم که در این مسابقه من جای اول رو باید گیرم. با پدرم من نصیحت کرد، گفت که در این مسابقه پسرم جای اول رو میگیری. بعد من مدال رو گرفتم و خونه رفتم. پدر و مادرم خیلی خرسندتر شدن. وقتی که یک شخص کوشش کنه به مقصدش میرسد. بیژن خوب الکی در مسابقه جمهوری نتیجه دلخواه نشان داده که بسیار مشکل است در این مسابقه سزاوار جای اول شدن و باز بعد از همین جنبه مسابقه جمهوری تیاری به کدام مسابقه دیدید و روخت به کدام مسابقه گرفتید؟ من تیاری دیدم به مسابقه ترسونزاده رفتم. در آنجا من در وزن 28 کیلوگرم برآمد کردم و در آنجا دو حریف داشتم، به هر دوشون مغلوب کردم. سزاوار جای اول گشتم. خب تا کجا وارد شد که در این مسابقه هم نتیجه بهتری نشون میدهید؟ البته اگر نغز مشق کنیم، سخنهای مربی رو خوش گوش کنیم و به مقصدمون میرسیم. بیژن آیا در این مسابقه رقیبان خود رو میشناختید یا اینکه آنها با شما اونقدر آشنا نبودند؟ نه، آنها با من آشنا نبودند. یکیش از شهر ترسونزاده، یکیش از ناحیه تیمورملک بود. من آنها رو مغلوب کردم. бо мақсади ташвиқ намудани унифайт масъулин ташкили мактабҳоро дар минтақаҳо роҳандозӣ намуд. дар баробари ин гузарондани мусобиқаҳо дар ноҳияҳо ба миён омад. масалан борҳо дар ноҳияҳои рӯдакӣ, темурмалик, шамсиддини шоҳин ва шаҳрҳои панҷакенту турсунзода мусобиқаҳо гузаронида шуд. дар ин гуна сабқат бежан иштирок карда аз худ таассуроти амиқ боқӣ гузоштааст.
пас аз муваффақиятҳо дар мусобиқаҳои дохил бежанро дар пеш имтиҳони ҷиддие мунтазир буд, зеро ӯро мебоист то шарафи варзиши тоҷикро дар чемпионати осиё муаррифӣ намояд. сабқати мазкур дар ҷумҳурии ҳамсоя ӯзбекистон баргузор гардид. албатта яке аз муддаиёни асосӣ баҳри ба даст овардани унвони чемпиони осиё қаҳрамони барномаамон ҳисобида мешуд. ҳамин тавр бежан дар нахустин мусобиқаи бирунмарзӣ устодашро ноумед накард. беҷан хуб мехостем дар бобати анамун мусобиқаҳое ки берун аз тоҷикистон дар мусобиқаҳои осиёи ки байналмилалӣ иштирок карданатон бифаҳмем ки кадом сол ва дар кадом мусобиқаҳо иштирок кардед? бори аввал соли 2019 дар чемпионати осиё дар ҷумҳурии ӯзбекистон баромад кардам. ман дар он ҷо ду ҳариф доштам, ба ҳардушро мағлуб кардам, сазовори ҷои аввал гаштам. парчами тоҷикистонро барам бардоштам. бори аввал берун аз тоҷикистон шумо баромад кардед, чӣ гуна эҳсосот шуморо фаро гирифта буд? дар як ҷои бегуна, дар як муҳити ноошно, бо рақибони ноошно рӯбарӯ шудан, чӣ гуна эҳсосот буд? анамун эҳсосотро мо мехоҳем ки ба мо ва ба тамошобинон нақл кунед. бисёр эҳсоси хотирмон буд. ман шабу рӯз фикр мекардам медали тиллоро ба тоҷикистон биёрам. хуб, дар ин мусобиқа рақибони шумо аз кадом давлатҳо буданд ва чӣ гуна онҳоро шикаст додед? дар он ҷо рақибони ман аз ҷумҳурии ӯзбекистону аз ҷумҳурии қазоқистон буданд. ман хеле тайёрӣ хуб дидам, ба ҳардуи онҳоро мағлуб кардам. беҷан, дар ин мусобиқа аз рӯи лайт баромад кардед ё классик? ман дар он ҷо аз рӯи лайт баромад кардам, барои он ки ман дар ҳамаи лайт тайёрӣ дидам. беҷан, гуфта метавонед ки аз ҳама рақиби арзандатар барои шумо кадом рақиб буд? рақибам аз ҷумҳурии қазоқистон хеле пурқувват буд. рақиби шумо аз кадом ҷиҳат пурқувват буд? аз ҷиҳати физикӣ ё ин ки аз ҷиҳати техникӣ? ӯ аз ҷиҳати физика пурқувват буд. дар равиши мусобиқа мондаш дошад. ва беҷан, оё боварӣ доштед ки аз як мусобиқае ки бори аввал дар он ҷо шумо баромад кардед медали тилло ба даст меоред? ман бовар надоштам ки дар ин мусобиқа ҷои аввалро мегирам, барои он ки ҳама варзишгаро пурқувват буданд. хуб, вақте ки бо медали тилло ба ватан баргаштед, чӣ гуна шуморо дар ин ҷо ёру дӯстон, падару модар чӣ гуна истиқбол гирифтанд? вақте ки ман ба ватан омадам, падару модарам ва рафиқонам манро гарму самимӣ пешвоз гирифтанд, ки ман хеле хушҳол шудам. аҳсан ба шумо мегӯем ки дар ин мусобиқа сарбаландона баромад кардед, парчами тоҷикистонро баланд бардоштед ки ин ифтихори давлат аст, ифтихори ҳамаи кулли мардуми тоҷик аст ки дар як мусобиқаи сатҳаш баланд, дар мусобиқаи осиё тавонистед ки парчами миллии моро баланд бардореду ва суруди миллӣ дар он ҷо садо диҳад. аҳсан мегӯем. тамошобинони азиз, тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матн бежан нурматов гардид. аҳсан мегӯем ба бежан нурматов ки дар ҳамаи шартҳои барнома тавонист ки унвони қаҳрамониро ба даст биёрад ва бо гирифтани мақоми аввал шарафёб гардид. аҳсан офарин мегӯем ба бежан нурматов. беҷан, вақте ки парчамро ба даст мегиреду парафшон мекунед, чӣ эҳсосот шуморо фаро мегирад? вақте ки ман парчамро мегирам, парафшон мекунам, ман хеле хурсанд мешавам ва меҳри ман нисбати парчами ватан хеле зиёд мешавад. беҷан, то ҷое ки мо огаҳӣ дорем, дар ҷоми раис шаҳри душанбе ҳунарнамоӣ кардед ва мехостем атрофи ин ҳунарнамоӣ каме нақл мекардед. ман дар ин мусобиқаи ҷоми раис шаҳр се рақиб доштам. ҳар се рақибро мағлуб кардам, сазовори ҷои аввал гаштам.
این مسابقه برای من خیلی مهم بود. خوشبختانه سزاوار جای اول گشتم. در مکتب رقم 92 تحصیل میکنم. بیشتر به کدام فن‌ها توجه دارید؟ با من فن‌های فیزیکا، الگبرا، زبان خارجی معقول است. من در وقت‌های خلوگی هم کوشش میکنم که کتاب‌های بدیعی و شعرها از یاد کنم. بجان می‌خواستیم که بفهمیم در آینده چی مقصد دارید؟ در آینده من میخوام یک شخص دانشمند شوم، به وطن خود خدمت کنم. از روی یونیفاید میخوام چمپیون جهان شوم. дар толори барҳавои крокус фитнес мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ баргузор гардид. дар маросими ибтидои сабқат қайд карда шуд ки соҳаи варзиш дар даврони соҳиби истиқлолӣ рушду нумӯ ёфта, ширкати варзишгарони ватанӣ дар мусобиқаҳои барунмарзӣ ҳам бештар гардид. гуфта шуд ки дар баробари мунтазам роҳандозӣ намудани мусобиқаҳо бояд ба оммавигардонӣ, тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш низ аҳамияти хоса зоҳир кард. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон баръало эҳсос мегардад. бо мақсади фароҳам овардани машқу тамринҳо сол ба сол бунёди иншооти варзишӣ низ вусъати тозаро касб кардааст. яке аз чунин толорҳо толори крокус фитнес мебошад. мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ дастаҳоро аз шаҳри душанбе ва ноҳияи ёвон ҷамъ овард. аслан ба мусобиқаи мазкур ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ ва вилоятӣ ширкат варзиданд. мусобиқаи унифайд аз рӯи муҳорибаи классикӣ ташкил гардид. чемпионати мазкур ба қаҳрамони барномаамон бежан нурматов низ омад кард. ёдовар мешавем ки клуби инноватсионӣ ва фитнеси крокус фитнесро сарвари давлат 17 октябри соли 2022 мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар ин макони барҳаво маҳфили унифайд низ ташкил дода шудааст то алоқамандону ихлосмандони ин муҳориба ба омӯзиши нозикҳои он ҷалб гарданд. дар шаҳри новосибирски федератсияи россия мусобиқаи ҷаҳонӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайд миёни наврасони 14, 15, 16, 17 сола ва ҷавонони 18 то 20 сола баргузор гардид. тоҷикистонро дар ин ҳамоиши варзишӣ 12 варзишгар, 1 мураббӣ ва 1 довар зери роҳбарии устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, довари дараҷаи байналмилалӣ Баҳриддин Сироҷов намояндагӣ карданд. дар натиҷа ба унифайдчиёни тоҷик муяссар шуд то дар байни 36 давлати дунё сазовори медалҳои гуногун гарданд. мусобиқаи ҷаҳонӣ дар корномаи варзишии Абдулло Давлатзода саҳифаи навро боз кард. аслан ӯ тӯли 3 сол маҳорати варзишиашро дар чемпионати ҷаҳон санҷидааст, аммо қувваозмоии имсолааш фарқкунанда буд. зеро он чизе ки мехосту дар назди худ мақсади ягона гузошт, амалӣ гашт. сабқати ҷаҳонӣ ба Абдуллоҷони Баҳром хубу хотир монд гузашт. агарчи Абдуллоҷон маротибаи аввал қувваозмоиро дар мусобиқоти бурунмарзӣ санҷида бошад ҳам, лек дар муқобили варзишгарони бо таҷрибаи рус хуб истодагарӣ намуд. ба узе мунтахаби Тоҷикистон варзишгарон аз ноҳияи ёвон низ шомил буд. ёдовар мешавем ки миёни наврасони аз 12 сола боло
ба намояндаи ин ноҳия Муҳаммадшукур Солеҳов муяссар гашт то чемпион шавад. Инабад варзишгарон аз ноҳияи мазкур дар байни наврасон ва ҳам ҷавонон фаъолона ширкат варзиданд. мусобиқоти мазкур ба Саидҷон Раҳмонзода низ омад кард. маҳсуб ба мусобиқа зери роҳбарии устоди варзиш Муҳриддин Нарсов тайёрӣ дидааст. аз ин лиҳоз ин дастоварди шоёнро қабл аз ҳама ба меҳнату заҳмати беандозаи устодаш мансуб медонад. чемпионати ҷаҳон ба дигар варзишгарони мо Муҳаммадназир Холмуродов ва Юсуфҷон Табаров комёбиро пеш овард. ҳамин тариқ дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон соҳиби як медали тилло, 4 нишони нуқра ва як ҷоизаи биринҷӣ гардид. ба иқрори масъули федератсия дар 3 соли охир фаъолияти варзишгарон дар сабқати ҷаҳонӣ назаррас аст, зеро ба муҳорибатчони мо дар 3 соли охир муяссар гашт то унвони чемпиони ҷаҳонро соҳиб гарданд.